салом мухлисони футбол, шумо аксҳои Тиаго Мессиро дар вақтҳои охир аҳамият додед? Бача аз футболкаи ПСЖ пӯшиданаш шарм мекунад. бинед ки вақти ба Барселона расидани оилаи Месси, Тиаго куртаи худро бо дастонаш пинҳон мекунад. дар ин шаҳр одамон тамоман дастаи дигарро мухлисӣ мекунанд. умуман Тиаго ва бародаронаш он қадар ПСЖро дӯст намедоранд. Барса дар ҳама ҳолат Лео ӯро хуб тарбия кардааст. ана мухлисон чӣ навиштаанд? аз ин масъала мухлисони дастаи Париж ғамгин шуданд. бачаҳои Месси дар Барселона хеле хушбахт буданд. Тиаго дар академияи Барса голҳои зиёде мезад ва аз пӯшидани формаи ин даста шарм намекард. ин ҳама меҳру муҳаббат дар ПСЖ дида намешавад. мо ба ин масъала аҳамият додем ва якчанд сабабҳоро пайдо кардем ки нишон медиҳад Тиаго ва Матео дар ПСЖ буданро дӯст намедоранд. дӯстон, футболи калон баргашт. аллакай чанд бозиҳои хотирмон барои мухлисон гузаштанд. имрӯз дар дили шаб Барселона бо Райо Валлекано дар даври аввали Ла Лигаи Испания вохӯрӣ анҷом медиҳанд. хави бо бандаи нави худ роҳи мубориза барои ҷомро оғоз мекунад. аз хизматрасониҳои шарики мо як истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. дар як регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. гузариши Лео Месси ба ПСЖ ҳамагонро дар ҳайрат оварда буд, махсусан одамони наздикашро. Антонелло ҳеҷ нияти тарки хонаи гарму нарм карданро надошт. ин дар ҳолате ки Тиаго, Матео ва Сиро дар Барселона одат карда буданд. рӯзҳои аввал дар Парижро дар меҳмонхона гузаронинданд. албатта он ҷо панситорагар шароити олӣ буд, вале гуфти гапҳо хонаи худи дигаре, ҷое ки пурчата ба азур дароз мекунӣ. вақте ки Месси бо оилааш дар меҳмонхона меистоданд, боре ҳуҷраи онҳоро ғорат карданд. дуздон ҳазорон евроро бо ҷавоҳирот рабуда буданд. Месси нобиғаро дар Париж на он қадар гарм пешвоз гирифта буданд ки ин сабаби асосӣ барои дӯст надоштани ПСЖ шуда буд. сабаби дуюм каме васеътар аст. аксҳои Тиаго ва Матео бо футболкаи ПСЖ дар интернет қариб ки ёфт намешавад. ин дар ҳолест ки онҳо дар академияи даста гӯё машқ мекунанд. саволе аст ки оё дар ҳақиқат онҳо дар академияи даста бозӣ мекунанд? ба ин ҷавоби дақиқ наёфтем. як бор нашр карда буданд ки баъди гузариши Лео се писараш барои таҳсил номнавис шуда буданд, аммо дар ҳақиқат онҳо ба он ҷо мераванд? ягон аксашон дар вақти машқ кардан ё видео дар вақти бозӣ дар академия дида намешавад. ин аксе мебошад ки бачаҳои Месси бо футболкаи ПСЖ дар презентатсияи оташон пӯшиданд. ҳамин ҷо якдо бор онҳо тӯбро бо пиранҳои ПСЖ расиданду халос. як видео ки Матео дар он гол мезанад нашр шуда буд, вале баъдан фейк буданашро эълон карданд. хулосаи гапро гӯем, бачаҳои Месси, Тиаго ва Матео ба академияи ПСЖ барои машқу таълим гирифтан намераванд. видеошон дар хона ҳаст, вале чаро ягон хабар дар бораи академия намепартоянд? кӯдакҳо Барсаро беҳад дӯст медоранд. бале Матео бисёр вақт масхара мекунад, вале дар асл онҳо аз таҳти дил собиқ ба Барселона монданд. як бор расонаҳои хабарӣ нашр карданд ки бачаҳои Месси ба табиати Фаронса одат накардаанд ва худро нороҳат ҳис мекунанд. ҳатто зани Месси аз ҳавои бештар боронии Париж дилгир шуда буд, чунки онҳо ба осмони офтобии Барселона ва хонаҳои люкси худ одат карда буданд. агар муқоисаи ин ду шаҳрро кунем, Париж ва кӯчаҳои он бештар пур аз туристон мебошанд ки ба апаи Антонелла писанд нест. як проблемаи дигар ин аст ки ягон кас аз оилаи Месси забони фаронсавиро хуб намедонад. кӯдакош дар табиати Каталония калон шуданд. ҳоло бошад бо 4 забон рӯ ба рӯ шудан барояшон мушкилӣ эҷод кардааст. байни Месси ва занаш бисёр вақт нофаҳмиё мешавад. Антонелла аз вазъи кунунӣ норозӣ буда ҳамеша Парижро ганда мекунад. одамон аз тамошои аксҳои Париж ҳаловат мебаранд. ин занак бошад зиндагӣ карданро намехостааст. хулоса гузариш ба ПСЖ на ба Леси на ба оилааш ягон хушбахтие наовард. Лео ҳоло як соли дигар бо даста шартнома дорад ва ӯ метавонад боз як мавсими дигар дароз кунад, вале фикр намекунам Лео ин корро кунад. агар вазъият ҳамин хел рафтан гирад, Месси ҳатто гапи дароз кардани шартномаро намекушояд. марка навишта буд ки Месси қарори худро баъди ҷоми ҷаҳон Қатар мебарорад. айни ҳол ҳама фикру ҳуши ӯ ба он аст ки чӣ тавр бо мунтахабаш дар ин мусобиқот муваффақ шавад. баъди ПСЖ ҳамагон талабгори Месси шуданд, вале варианти беҳтарин бозгашт ба Барселона бештар амалишаванда мебошад. агар отай Месси ва акаи Лапорта гапошон паза, як сол баъд Мессиро дар хонаи худаш мебинем. нороҳатии оилаи Месси ба анҷом мерасад ва онҳо ба ҷое мераванд ки худро озод ҳис мекунанд. кӣ медонад, ҳар чӣ шуданаш мумкин. шояд мо боз Мессиро дар Камп Nou бинем.